چند روز از بین میگذشت، صحابه ها غمگین بودند. پیغمبر خدا از آنها پرسید چرا غمگین هستین؟ از چه حالت؟ گفتند پیغمبر خدا از روزی که دجال را برای ما خبر دادی، آمدن او را برای ما آگاه کردی، عملهای او را ما فهمیدیم، یک وهم بر بالای ما آمدگی هست که حتی گمان میکنیم یا این ساعت یا ساعت دیگر دجال بالای ما هجوم میکند. رسول اکرم گفتند ای اصحاب من، تا زمانی که من در بین شما هستم شما از دجال نترسید، زیرا اگر دجال این لحظه ها برایت این بدبخت، من با او مقابله میکنم و یا من شکست میدهم. لیکن رسول اکرم چی گفتند؟ این مما اخاف علیکم من بعدی من زهرت دنیا و زینتها. لکن از دجال دیده ای امت من، من بر شما از این لذت دنیا میترسم. از دجال دیده من میترسم که بعد سر من این دنیا شما را فریفته میکند، شما را از راهی حق برای ناحق میبرد. برای این دنیا شده شما دین و آیین تان میفروشین، برای این دنیا شده شما با یک برادر مؤمن محاربه میکنین. این معجزه پیغمبر بود. وقتی رسول اکرم از دنیا گذشتند فتنه ها سر شد، جنگ ها بین مسلمان ها شروع شد، صدها هزار صحابه های پیغمبر بین مسلمان ها بین یکدیگر کشته می شدند. رسول اکرم گفتند از این من می ترسم از شما، از دجال دیده از محبت دنیا بر شما می ترسم. امروز محبت دنیا بر بسیاری بندگانش حمله خود چه کرد، کار خود چه کرد. این محبت دنیاست که امروز برادرای ما و شما در پهلوی ما و شما ایستاده نماز جمعه نمیخوانند. این محبت دنیاست که امروز معرکه های ما و شما از معرکه های مشرک و از معرکه کافر هیچ فرقی ندارد. این محبت دنیاست. غیر الدجال اخفف علیکم من الدجال الائمة المضلین. ای امت من، از دجال دیده من گفت از دیگر دجال ها میترسم. این کلام دجال هاست، پیشواهایی که مردم گمراه میکنند، از آنها میترسم. زمانی میشود که این محراب که جای محاربه است، محراب نامش جای حرب است، باید که عالم، باید داملا با شیطان در اینجا محاربه کند، لکن همون عالم از شیطان هیچ کمی ندارد، خود شیطان شده است. خود مردم به سوی مردود و به سوی فسق و فساد میبرد. رسول الله گفتن از اینها من میترسم، از دجال دیده. دجال رسول اکرم بیان کردند ظهور میکند از بین عراق و از بین دولت شام. امروز دولت شام دولت سوریه هست، سیریه میگیم ما و شما. از بین همین دولت شام و از بین دولت عراق این دجال میبراید. رسول الله گفتند وقتی که این دجال، این فساد کننده عالم میبراید، خیلی جوانی تنومند هست و موی سر او جنگیله هست. دعوا میکند، میگوید من خدای یک و یگانه هستم. و انه اعور. پیغمبر خدا گفتند ای امتان من، تمام شکل و خصلت‌های دجال را برای شما چنان معین و چنان خبر میدهم که هیچ پیغمبری مثل من بر شما خبر دادگی نیست. وقتی وی میبراید، جوان تنومند، مویهای سر جنگیله و پس سر او با روایت مسلم هم میآید که بسته شده است، مثل بعضی از همان مویهایی که از پس سر کاکل میکنند، بسته شده است. و وی دعوا میکند خداست وای خدا نیست، انه اعور، وای کور است، یک چشمی راستش کور است. و ان الله لیس باعور، پیغمبر میگوید حالا که خدای شما کور نیست، این کور است. مکتوب بین عینی کافر، پیغمبر خدا گفتن بین دو چشمش با حرف های کلانی که خواه با سواد باشین خواه بی سواد باشین نویسانده شده است، همین مرد کافر است. بر روایت دیگر می آید که سه حرف نویسانده شده است، کاف ف ر، خودش کافر می دهد تا که شما بشناسین این همان دجال است. دنیا را فساد می کند، هر محله که داخل می شود زنهای اونها را تجاوز می کند، فرزندهای اونها را گمراه می کند و به سوی خود دعوت می کند. اونها در حال قبول می کنند. گفت پیغمبر برای چی؟ برای که در پهلوی راستش میگه جنت دارد، در پهلوی چپش میگه دوزخ دارد. مثل که شما امروز آینه نیلگون را نظر میکنین، تمام صورتها را میبینین، در پهلوی وی میگه آشکارا شما همون باغها و در این طرف عذاب آتش میبینید. کسی که ایمان نمی آرد در دوزخش میپرتاید، کسی که ایمان می آرد و در جنتش میپرتاید. پیغمبر خدا گفتند شما همان دوزخش اختیار کنید و جنت است. شما همان دوزخش اختیار کنید و جنت است، جنت اختیار نکنید که وای دوزخ است. اگر شما بخواهید، گفت امت من از این مکر و اصلا دجال گفته چی را میگویند؟ من برای شما لغت دجال، فریبکار، فریبگر، مکار، شیطان را دجال میگویند. در ما و شما دجال های زیاد برآمد، مردم از راه اسلام و خدا ترسی پس گرداندند، اونها هم دجالا بودند. حتی رسول اکرم گفتند لن تقوم ساعت حتی یبعث دجالون کذابون قریبا من 30 کلهم یزعم انه رسول الله. تا این دجال کلانی 30 دجال دیگر گفت پیغمبر خدا می براید که هر کدامی او دعوا میکنند که ما پیغمبر خدا هستیم، حال آنکه اونها پیغمبر نیستند، اونها دجال هستند. دجال های زیاد ما و شما، خدا را شکر که ما و شما چندین دجال ها را زیر خاک در دوزخ سپاریدیم. باز دجال های دیگر امروز در دولت های غرب حکمرانی دارند، اینا هم دجال هستند. پیغمبر خدا گفتند دوزخش اختیار کنید و جنت است. مغیره میگوید هیچ کس مثل من از پیغمبر خدا در باب دجال بسیار سوال نمیکرد. از او پرسان کردم پیغمبر خدا، میگویند دجال همراه خود یک کوه پر از غذا و نان دارد، آیا حق است؟ گفت بله حق است. وای به منزله یک کوه چی دارد؟ از غذا، از خوردنی ها دارد. هر قبیله و هر محله که ایمان میارد از این غذا بر اونها عطا میکنند، مثل امروز ما و شما را یاردم ها میتن. بعضی یاردمی که خالصانه و بشردوستانه باشد میلش، لکن یاردم هایی که برای تبلیغ دین نصرانی و دین یهودی باشد او حرام برای ما و شماست. خدایا از این ما به سوی تو پناه طلب میکنیم. کوهی از غذا دارد، ایمان میاری مرحمت گیر، ایمان نمیاری در دوزخش قتل میکنند میپرتاید. هر جایی که ایمان میارد میگد اون سرزمین همه سبزگار میشود، تمام میوه ها میوه می اندازند. دجال آسمان امر میکرد است بیبار، میبارید است، زمین را میگفت است بیرویان می. شاید که با این قدر سحر аксари мардум руҷӯъ ба сӯи ин даҷҷол кунад. Имрӯз бисёре аз ҷавонҳои мо ва шумо ки аз гуфтанам монда шудем, як фолбина бовар мекунад. Пас даҷҷола ба ин қадар бузургӣ ва ба ин қадар сеҳру ҷоду чел бовар намекунад. Бовар мекунад, бовар мекунад ки ин ҳамон худост. Наъузу биллаҳ. Вақте мегӯяд ба пеши як соҳил мегзарад, ба пеши як дарё ҳамин даҷҷол мегзарад, чӣ мегуфтааст? Ухруҷи кунузуки, э дарё, чизе ки дар дохилат аз давлату савлату чизҳои қиматбаҳо дорӣ, ҳамаша берун бардор. Ҳамаш берун бардошта мешудааст. Аз пасаш мегӯяд мисли саге ки аз паси соҳибаш меравад, мисли аз паси даҷҷол ҳамин тамоми давлату савлат ҳаракат мекардааст. Ин сеҳра бин, ин ҳолата бибин. Муғира мегӯяд пурсон кардам пайғамбари худо, ин бо ин қадар сеҳри калон шумо гуфтед тамоми дунёро давр мезанад ғайри макка ва ғайри мадина. Тамоми даромадгоҳҳои макка ва мадина аз фариштаҳо худованд посбон мегузоштааст. Ин бадбахт дар ин ду шаҳри покиза дохил шуда наметавонистааст, дигар тамоми ҷо дар дохил мешудааст. Расулуллоҳ ҳаракаташ чӣ гуна ҳаст? Пайғамбар гуфтанд чӣ гунае ки аз паси як абри баҳорӣ бод сахт мевазад, абр чӣ гуна ҳаракат мекунад, ин даҷҷол ҳаракаташ ҳамчунон аст. Расулуллоҳ гуфтанд, аз расулуллоҳ савол карданд, бо ин қадар фасоду бо ин қадар сеҳре ки дорад ҳаёташ чанд рӯз аст? Чанд рӯз ҳаёт дошта бошад? Расулуллоҳ гуфтанд 40 рӯз. Ҳамагӣ 40 рӯз дар рӯи дунё гуфтим боқӣ мемонад. Бародарои азиз, ин афсона не, ин ҳикоя нест, ин ҳақиқат аст аз пайғамбари содиқ, аз пайғамбаре ки худованд дар сураи наҷм ӯро баён мекунад. Ва ма янтиқу ани лҳаво ин ҳува илла ваҳю юҳо. Ин муҳаммаде ки дар байни шумост ҳеҷ сухан намегӯяд то агар ман бар ӯ кас фармон надиҳам. Ин пайғамбар сухани маро мегӯяд, вай афсона барои шумо намегӯяд. 40 рӯз гуфт дар рӯи замин ҳаёт дорад. Локин расулуллоҳ баён карданд якум рӯзаш гуфт мисли сол аст. Як рӯзи аввалаш гуфтанд мисли гӯё ки як сол, чӣ гунае ки мо шумо 365 рӯз дар як сол ҳаёт дорем, мисли ҳамин дароз мекашад. Дуюм рӯзаш пайғамбари худо гуфтанд мисли як моҳ аст. Сеюм рӯзаш гуфтанд мисли як ҳафта аст. Боқӣ 37 рӯзаш мисли рӯзҳои мо шумост буд. Ҳамагӣ ҳисоб кардам 1 сол ва 2 моҳ ва 14 рӯзро ташкил медодааст. Даҷҷол дар рӯи ин замин 1 сол ва 2 моҳ ва 14 рӯз ҳаёт медидааст. Дар ин 1 сол ва 2 моҳ ва 14 рӯз тамоми дунёро фасод мекунад, тамоми дунёро фасод мекунад. Вақте мегӯяд меояд дар регзорҳои Мадина, регзорҳои Мадина дар вақте ки мерасад, модоме ки барои даҷҷол дохил шудани Макка ва Мадина ҳеҷ шароите надорад, зеро фариштаҳо дар посбонии ин ду шаҳри муқаддас истодагӣ ҳастанд, мегӯяд Макка ва Мадина 3 бор заминҷунбии сахте мешавад. Тамоми кофирҳо мегӯяд гумон мекунанд ки ин замон ё замони дигар ин шаҳрҳо болои онҳо чапа мешавад ва онҳо аз ин макон чикор мекунанд? Аз ин макон берун мебароянд. Кофиру мунофиқ ҳама берун аз Мадина ва Макка мешаванд ва ба назди Даҷҷол омада имон меоранд. Макка ва Мадина холӣ аз мунофиқу аз кофир мешавад. Дар дохилаш фақат муъминҳо ва мусалмонҳои ҳаққонӣ мемонанду дигар инҳоро чикор мекунад? Худованд ҷидошон мекунад. Имрӯз шумо агар Макка ва Мадина сафар кунед, баъзе аз ҳоҷиҳое ки номи ҳоҷигиро ҳаром кардагӣ ҳастанд, Онҳоро мебинем ки дар ин сарзаминҳои муқаддас бо ҳамон амалҳои мунофиқӣ ва кофирии худшон бо тамоми кирдорҳои нохуб даст зада истодаанд. Лекин ма ва шумо онҳоро намешиносем, кадомаш кофир, кадомаш мунофиқ аст. Хари Исо гар бараш ба Макка, гарчи ояд ҳанӯз хар бошад. Оқилон ин сухан накӯ донанд, зодаи хар ҳамеша хар бошад. Албатта одами нопок, одаме ки ба қадри ҳаҷ намерасад, ба қадри он макони муқаддас намерасад, вақте биёяд ҳам ҳамон хар ҳамон хар аст. Ҳамон одатҳои номаъқулу мунофиқонааш ҳамон одатҳо боқӣ мемонад. Расулуллоҳ гуфтанд се бор такон мехӯрад. Ин се бор мисле ки аз элак чӣ гунае ки орд бехта мешавад ва чирки ӯ ҷидо карда мешавад, ин чиркҳо ҳама ба назди Даҷҷол меоянд ва ба Даҷҷол имон меоранд. Ҳатто Расули Акрам гуфтанд аз ҳамин Мадина як ҷавоне гуфтанд назди ҳамин Даҷҷол меояд. Посубонҳои Даҷҷол ин ҷавона мебинанд, мегӯянд оё ба Худои мо имон меорӣ? Мегӯяд на, ман бар Худои шумо имон намеорам. Онҳо ин ҷавона медоранд ва назди Худои худ Даҷҷол мебаранд. Даҷҷол вақте ин ҷавона мебинад мегӯяд бар ман имон меорӣ? Атуъмину би? Имони бар ман меорӣ? Мегӯяд на, ман бар ту имон намеорам. Мегӯяд бар пушт бихобонинуш, азобаш диҳем. Вақте азобаш медиҳанд аз ҷош мехезонанд. Имон меорӣ бар ман ки ман Худо ҳастум? Ин ҷавон мегӯяд на, ман имон намеорам бар ту, ту Даҷҷол ҳастӣ. Вақте ин сухана Даҷҷол мешнавад ба ҷониби ҳамон касоне ки дар атрофаш ҷамъ шуданд имон оварданд мегӯяд агар ин ҷавонро алҳол ман ду пора кунам ва боз инро як ҷо кунам, оё шуморо боваритон ба Худо будани ман зиёд мешавад? Мегӯям бале, зиёд мешавад. Ҷавона ба пушт мехобонанд. Расули Акрам ҳикоят дорад ва аз тори сараш мегӯяд Даҷҷол то поёни по ду пора мекунад ва боз фармон медиҳад қум, хез аз ҷот. Мегӯяд ин ду бурида шуда як ҷо мешавад, ин ҷавон аз ҷои худ мехезад. Ин сеҳра бинед. Даҷҷол мепурсад акнун бар ман имон овардӣ? Мегӯяд акнун ман донистам ки ту ҳамон Даҷҷоле ҳастӣ ки пайғамбари Худо хабари туро бар мо додагӣ ҳаст. Акнун ман ҳис кардум ки ҳамон Даҷҷоле ки пайғамбари Худо барои мо ҳикоятша карда буд, барои ман муайян шуд ки ту ҳамон Даҷҷол ҳастӣ. Имом Маҳдӣ меояд. Имом Маҳдӣ кист? Имом Маҳдӣ барои муҳориба бо ин душмани Худо, бо ин Даҷҷоле ки ин қадар бузургиву ин қадар сеҳри калонеро соҳиб ҳаст ки дунёро ҳамаро фасод дорад, муҳориба мекунад. Имом Маҳдиро Умми Салама мегӯяд пайғамбари Худо гуфтанд алмаҳди мин итрати мин вулди Фотима. Маҳдӣ ин аз авлоди ман аст, аз фарзандҳои Фотима ҳаст. Ин аз пушти Имом Ҳасан аст, аз фарзандҳои Имом Ҳасан ба дунё меояд. Имом Маҳдӣ дар Мадинаи Мунаввара таваллуд мешавад ва ҷои вафотша аз рӯи ҳадиси ҳазрати Алӣ дар Байтулмуқаддас дар Фаластин, дар ҳамон маконе ки имрӯз мусалмонҳо хеле азобу шиканҷа доранд, унҷа дафн мешавад. Расули Акрам гуфтанд ла тазҳабу дунё ҳатта ямлика алараба раҷулун мин аҳли байтих юватиу исмуҳу исми. Дунё ба охир намерасад, гуфт пайғамбари Худо, то агар шахсе аз авлоди ман дар дунё подшоҳ нашавад ки номи ӯ ба номи ман монанд аст, номи падари ӯ номи падари ман аст, номи модари ӯ номи модари ман аст. Ин Маҳдӣ алҳол набаромадааст. Алҳол вақте ки агар Маҳдӣ таваллуд шавад, пайғамбари Худо гуфт назар бар ӯ кунем, وای پدرش عبدالله نام دارد، مادرش آمینه نام دارد. یملأ الارض قسطا و عدلا کما ملئت ظلما و جورا. پیغمبر خدا گفتند وقتی مهدی می آید دنیا را چنان عدالت و انصاف فرا می گیرد چگونه که ظلم و جور فرا گرفته بود. همه را دور می کند، عدالت جاری می کند. المهدی منی، پیغمبر خدا حدیث های بیشمار در باب مهدی حتی به حد تواتر می رسد. المهدی منی اجل الجبهتی و اقن الانف. پیغمبر خدا گفتند مهدی گفتند پیشانه‌اش خیلی مثل پیشانه من پهن هست و بالای بینی امام مهدی بلند هست، گفت مثل بینی من. این امام مهدی می آید با این دجال محاربه می کند که رسول اکرم در یک حدیث دیگر می گوید لون عربی جسمه اسرائیلی فی خده ایمن خال کأنه کوکب دری. مهدی را گفتند چهرهش چهره عربی هست، جسدش باشد مثل جسد اسرائیلی هست، یعنی جسد بسیار با تنومند دارد. در پهره روی از راستش یک خال هست که مثل ستاره باری درخشان است. گفتند نشانه امام مهدی را پیغمبرم بیان کرده. این حضرت با دجال محاربه میکند، لکن قوت امام مهدی به دجال نمیرسد. در دمشق است میگد، در همین سوریه هست. نماز بامداد میخواهد که شروع کند. این زمان میگد از جانب شرق یک روشنی را میبیند که در شانه دو فرشته دستهای عیسی گذاشته شده و پایان دمشق شده ایستاده است. رسول اکرم حکایت کردند در حالت محراب میخواهد که نماز اقتدا کند، میبیند که از آسمان مثل که یک عسکری که پرتافته میشود با پراشوتهای خود، حضرت عیسی میگه دستهاش در شانه دو فرشته و همچنان میگه پایان به زمین میشود. برای یاردم امام مهدی میآید. حضرت میگوید وقتی که میفراید مثل که نو از حمام برآمده باشد، چهرههاش پر آب عرق است. وقتی خم میشود میگد این عرق ها میچکد، چکره چکره به زمین میغلطد. وقتی حضرت عیسی راست میشود این چکره های عرق میگد در تار سرش مثل همین ستاره ها درخشان است. امام مهدی میگد طلب میکند عیسی مرحمت نماز خلق خوانده شود. میگوید نه، این نماز نماز توست. حضرت عیسی به حیث یک امت پیغمبر میفراید، به حیث پیغمبر نه، به حیث یک امت پیغمبر مثل ما و شما امت به زمین میفراید. این نصرانی هایی که امروز میگویند عیسی را قتل کردیم، خداوند در سوره کهف به ما و شما میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ما قتلوه و ما صلبوه ولکن شبه لهم. خدا میگوید این عیسی که مردم نصرانی میگوید ما او را قتل کردیم و او را چارمیخ کردیم، به دار کشیدیم، این همان عیسی نیست. خدا میگوید بل رفعه الله الیه، بلکه عیسی را من نزد خدا آوردم. خدا در سوره کهف به ما و شما خبر میدهد. این دعوای امروز اینها باطل است. وقتی که میگد حضرت عیسی یکی از قومهای خودش یهودی بود، نامش مفسرهای را بیان کردگی هستند، نامش یهودی بود، میگد مکر کرد، فریب کرد، عیسی را به یک خانه آورد با همراهی 12 نفر از قومش. در همون خانه آنها را جا کرد و رفت مردم یهود خبر داد که عیسی در فلان خانه یک جایه نشسته اند. این حکایه قرآنی است. Марҳамат, рафта вая қатл кунед. Онҳо мега, вақте ки барои қатли ҳазрати Исо меоянд ба ҳамон хонае ки ҳазрати Исо дар ҳамон дохил аст, ва макару, худоро бинин, дар сураи Оли Имрон аст: ва макару ва макар Аллоҳ валлоҳ хайрул мокирин. Ин макр кард, мегӯяд, ин яҳудӣ макр кард, овард Исоро, дар ин хона дохил кард, бар ӯ кас хабар надод, бар Исо, ки алҳол дар атрофи хона мардуми бисёр иҳота карданд ва туро нияти қатл доранд, балки вайро ба дигар роҳҳо ба ин хона овард, то ки дар азоб инҳо гирифторш кунад. Ин макр кард. Худо мегӯяд: макр кард, ман ҳам макр кардум, лекин ман беҳтарини макркунанда ҳастам. Худованд мегӯяд, ҳамон яҳудие ки макр карда оварда буд, вақте дар хона медарояд, Худованд мегӯяд, сурати ҳамун Исоро дар сурати ҳамин яҳудӣ мепартояд ва Исоро назди худаш мебардорад. Вақте берун мебарояд, мардуми яҳудӣ мебинанд, ки дар чеҳраи вай сурати Исост, ҳамуна ба қатл мерасонад. Шумо макр кардин, Худо мегӯяд, ман беҳтарини макркунандаҳо ҳастум. Роҳ бад марав, ки бад афтӣ, чоҳ дар роҳ макан, ки худ афтӣ. Худованд Исоро бардошта ба осмон бурда буд. Ҳамон замоне ки Даҷҷол мебарояд барои ёрдами Исо, чӣ кор мекунад? Барои ёрдами ҳазрати Маҳдӣ ин Исоро поён мекунад. Хулас, намозро мехонанд ва ҳазрати Исо чунон мӯъҷизае доштанд, ки нафасуш мисли ҳамон газҳое ки одамро дар ҳол нобуд мекунад, мисли ҳамун аст. Мегӯяд, нафаси ӯро вақте ки ба машоми кофир мерасад, ҳамон замон ба ҳалокат мерасад. Ҳазрати Исо вақте берун аз ҳамон масҷид, ки дар иҳотаи Даҷҷол аст, ҳамон Димишқ, мегӯяд, ҳамон Имом Маҳдира дар ҳамон сурате ки ҳазрати Исо фаромада буд, он замон, мегӯяд, дар иҳотаи Даҷҷол буд. Даҷҷол мехост, ки ин Маҳдира ҳамроҳи қавмаш нобуд кунад. Вақте ҳазрати Исо ки мебарояд берун, чашми муборакаш ба ҳар як кофире мерасад, нафаси муборакаш ба ҳар як кофире ки мерасад, ҳамон замон ҳалок мешавад. Вақте Даҷҷол, мегӯяд, ин муомиларо мебинад, ҳис мекунад, ин Исост, ва аз он ҷо, мегӯяд, пой гурез мекунад, мегурезад, мегурезад, меояд. Ҳазрати Исо, мегӯяд, бо қавми ин Даҷҷол муҳориба мекунанд ва ҳамроҳи Имом Маҳдӣ ва он касоне ки дар доираи ин Даҷҷол даромада буданд, онҳоро ба қатл мерасонанд, ҳамаи онҳоро нобуд мекунанд. Ва аз паси ин бадбахт то дарвозаи Луд, ки дар шаҳри Фаластин аст, ва дар дасти ҳазрати Исо, ба ривояти Муслим, як найзае ҳаст, мегӯяд, аз паси ҳамин Даҷҷол меояд ва дар ҳамон назди дарвозаи Луд, ки дар Фаластин воқеъ ҳаст, ин найзаро мепартояд ва ин найза ба бадани Даҷҷол мезанад ва Даҷҷол дар он ҷо ба ҳалокат мерасад. Баъди ин ҳазрати Исо 7 сол ҳаёт мебинанд. Бачаи 33 сола ба осмон рафтагӣ буд, 7 соли дигар ҳаёт мебинанд. Умри ҳазрат 40 сола мукаммал мешавад. Баъди 40 соли мукаммалуш, ина ровиҳои таърих мегӯянд, ки дар паҳлӯи пайғамбари Худо дар Мадинаи Мунаввара дафн карда мешавад ҳазрати Исоро. Вақте ҳазрати Исо Даҷҷола ба қатл мерасонад, ба назди ҳамон мардуме ки хеле азобҳо аз дасти Даҷҷол кашида буданд ва имони бар он оварда буданд, назди онҳо меравад. Онҳоро, мегӯяд, дилтиӣ мекунад, ба онҳо суҳбатҳои хуб мекунад. Ҳамин замон, вақте бо суҳбати онҳо вобаста аст, ки ваҳй меояд: Исо, ин мардуми мусалмонро бигир ва болои кӯҳи Тур, ки дар Фаластин аст, болои кӯҳи Тур баро, зеро алҳол як қавме баромад, ки уна Яъҷуҷ ва Маъҷуҷ мегӯянд. Ҳеҷ кас бар ин Яъҷуҷ Маъҷуҷ ғолиб намеояд, бисёр қавми бадкор аст. Аз сабза дар замин чизе намемонад. Хушк, ҳар чизе хушк аст, мегӯяд, ҳамроҳи худ мебардоранд. Ҳазрати Исо ин қавма мегирад ва болои кӯҳи Тур мебарояд. Ин Яъҷуҷу Маъҷуҷ ки қисса инам дар сураи Каҳф аст, ин ба қиссаҳои ҳазрати Искандари Зулқарнайн вобастагӣ дорад. Ҳазрати Искандари Зулқарнайнро ки шахсияташ аз куҷо буданаш дар ягон насси қуръонӣ омадагӣ нест. Яъне дар Қуръон аз шахсияти Искандар ин Зулқарнайн чизе хабар наомадааст ки вай аз куҷост ва кадом одам аст. Локин соҳиби тафсири Анворулқуръон мегӯяд, ин ҳамон Искандари Македонӣ аст ки дунёро тасхир карданд. Локин ин қавм, мегӯяд, ишколе барои мо овард, зеро Искандари Македонӣ кофир буд ва шогирди Арасту буд, шогирди Афлотун ё Аристотел буд, он кофир буд. Мегӯянд, на, ин як лақами Искандари Румӣ гузаштагӣ буд, ин лақами Зулқарнайн аз ҳамон дар ин шахс мондагӣ ҳаст. Баъзеҳо мегӯянд, на, мегӯянд, як подшоҳи мусалмоне буд, лақабаш ба ҳамин Искандари Зулқарнайн омада расид. Тафсири Кобулӣ мегӯяд, модоме ки аз машриқ ба мағриба ки ин Искандар сайр ки кардагӣ буд, аз ин хотир вай Зулқарнайн мегӯянд, аз ин хотир вайро Зулқарнайн мегӯянд. Локин баъзе муфассирҳо бар инанд, бар чӣ ҳастанд? Мегӯянд ки тафсири Аласос мегӯяд, ин Искандар ҳамон Куруши Кабир аст ки дар асри шаши пеш аз милод, алҳол 2004 аст, 2004 аз милоди ҳазрати Исо то ин ҷониб, пеш аз ин дар асри шашаш ин Искандар, мегӯяд, Куруши Кабир аст, зеро, мегӯяд, мо як тимсол ё як ҳайкале дар Эрон ёфтем ки ду шох дошт ва ду пар дошт. Ин Зулқарнайн гуфта шахсеро мегӯянд ки соҳиби ду қарн, соҳиби ду шох аст. Ин ҳамон Куруши Кабир аст. Яъне дар ин муфассирҳо ҳар хел ихтилофҳои зиёде оварданд, локин шахсияташ барои шумо боз хабар медиҳам, дар Қуръон чизе гуфта нашудааст. Мо бояд ки, яъне ҳарчи муфассирҳо ҳам гуфтанд, мо бо ин Искандар имон дорем. Ин қиссаи қуръонӣ аст, бояд ки мо фақат ибрат гирем. Фақат инуша муфассирҳо ҳам гуфтанд ки ин аз қавми ҳазрати Иброҳим аст ки бо дуои ҳазрати Иброҳим бо ин натиҷае ки аз ғарб то машриқ ҳамаро саёҳат карданд ва ҳамаро гаштанд, ин аз дуои ҳазрати Иброҳим бар ӯ насиб шуд. Вақте ҳамин дар як мавзее расиданд ки он мавзеъро алҳол муфассирҳо мегӯянд, ҳамин кӯҳҳои баланди Кавказ аст, ё баъзеҳо мегӯянд, на, байни Арманистону байни Озарбойҷон аст, баъзеҳо мегӯянд, на, байни Тирмизу байни Ҳинд аст. Алалхусус ҳар гуна муфассирҳо баён карданд. Ин ҳазрат вақте ки дар унҷа мерасад, ҳазрати Искандар, як қавми мусалмоне, мегӯяд, як тарҷумоне доранд, меояд, бо ҳазрати Зулқарнайн суҳбат мекунанд ки аз ҷониби ҳамин дара ба мо як қавме ҳаст ки озори зиёд медиҳад, чӣ хуб мешавад ки ҳамин байни шумо деволе кунед. Яъне дар ду тараф, мегӯяд, кӯҳҳои хеле баланде буд ки ин Яъҷуҷу Маъҷуҷ ба унҷа баромада наметонист. Ва байни ӯро, ман хулас барои шумо гап мезанам, байни ӯро, мегӯяд, ҳазрати Искандар бо оҳанбандӣ чӣ кор мекунад? Бо оҳанбандӣ деволе мекунад ки ин девол ҳатто дар асри 15 ҳам, соҳиби тафсири Анвор Қуръон мегӯяд, ин як кашфиёте пайдо кард ки Бобулҳадид номаш гузоштанд. Ин дар паси дарёи Аму Дарё ҳаст. Эй, Худованд доност, дар куҷое ки набошад, қиссаи қуръонист, мо ба ин имон дорем. Ва рӯзе мешавад ки ин Яъҷуҷу Маъҷуҷ аз паси ин деволе ки ҳазрати Искандар карданд, онҳо берун мешаванд. Ва ҳамон рӯз вақте ки берун мешудаянд, мо қиссаро то инҷо овардем, яъне тамоми замина фасод мекунанд, ҳамаро мехӯранд, ҳамаро нобуд мекунанд. Ҳатто Расули Акрам гуфтанд, як каллаи гусала 100 тангаи тилло қадр пайдо мекунад. Ҳеҷ чиз дар ин ҷо намемонад. حضرت عیسی غمگین می شود، میگوید خدایا، میگوید این قوم نابود کن تا که از عذاب اینها ما در امان بمانیم. خداوند دعای حضرت عیسی را قبول میکند و یک کرم نغف میگوید، در لفظ حدیث میآید فیرسل الله الیهم النغف فی اعناقهم، یک کرمی را که در بینی حیوانها یا از گوسفند و از شتر در ذکر کردن می شود، یک کرم سفیدی هست و میگه خداوند روان میکند در گردن هر کدامی او که میزند همون زمان وی نابود می شود. حضرت عیسی خداوند امرش میکند پایان شو، پایان می شود. میآید نگاه میکند که هیچ مکانی خالی از این یعجوج و معجوج نیست، همه هلاک شدند. دعا میکند زمین ها همه بو میگیرند، خدایا این قوم بدبو را از روی زمین بردار. خداوند میگوید در اینجا یک پرنده هایی که مثل گردن اشتر دارند میگد روان میکند و این جسدها را از اینجا میبردارند و در جایی که خدا خواسته باشد برده میپرتایند. و بعد این گفتن پیغمبری خدا چنان سیری و چنان پری می شود که حتی یک دانه انگور برای یک محله کفایت میکند. رسول الله گفتند یک گاو شیرته گفتند برای یک قشلاق کلان شیرش کفایت میکند. اینقدر سیری می شود. بعد 7 سال که حضرت عیسی زندگی میکنند از دنیا میگذرند و یبقى شرار الناس یتحارجون فیها تحارج الحمر، تحارج الحمر و علیهم تقوم الساعه. پیغمبر خدا اینجا سخن انجام دادن، گفتم بعد حضرت عیسی چنان یک قوم بدکار باقی میماند در روی زمین. یتحارجون، یتحارجون بسیار کلمه غلیظ است که در کوچه ها چگونه که یک خر بالای خر دیگر میپرد، این انسان ها در قد کوچه همون عملهای خر انجام میدهند. در قد کوچه در نزد چشم مردم آزاد چکار میکنند؟ با یکدیگر همین معامله را میکنند. کما تحارج الحمر، مثل خرها چگونه یک پیغمبر گفت بالا یکدیگر میپرند، این مرد و این زنهای بدکار اون زمان این عمل را انجام میدهند. و علیهم تقوم الساعه. پیغمبر خدا گفت قیامتی که اینقدر دهشت دارد بالای انا همین قوم در نازل میشود. مؤمن ها قیامت نمیبینند، مسلمان ها این دهشت قیامت نمیبینند، مگر این دهشت گو خداوند انا همین قوم بدکار بالای اینها قیامت قائم میشود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. فکر میکنم البته اگر چند مختصر در این بابم برای شما صحبت ها کردیم، لکن باز گشته میگم برای شما، میگویم که اینها یگان افسانه نبودند، بلکه اینها به خودشان حقیقت دارند. اینها را پیغمبر خدا برای ما و شما خبر دادند که زمان می شود که این گونه علامت ها ظاهر می شود و بعد این چی می شود؟ قیامت قائم می شود. خدا خواسته باشد موضوع قیامت را هم این جمعه آینده نه، بلکه شاید از جمعه های آیندهش در باب قیامت صحبت میکنیم که قیامت چگونه بالای بنده مؤمن است یا بنده غیر مؤمن است، چگونه می آید. انشاءالله از حالت اونها هم خدا اگر به ما و شما عمر داده باشد البته حکایت میکنیم. خداوند عاقبت همه ما و شما را به خیر بگرداند. خدای مهربان مراد و مطلوب های همه ما و شما را حاصل بگرداند و خدایا از جمیع این فتنه ها و از جمیع علامت ها این بندگان مؤمنت را خدایا نگه بداری و خدایا در دل همه ما بندگان محبت خودت را، ایمانت را، اسلامت را، قرآنت را جایگیر بگردانی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الآخرة حسنه و قنا عذاب النار برحمتك یا ارحم الراحمین. خیر احسان هایی که نزد ما شد، خداوند این خیر احسان ها را به درگاهش مقبول و مراد و مطلوب هایی که این برادرها دارند خدای با فضل کرمی خود برآورده خیر بگردانی. آمین یا رب العالمین. اینجا یک سوالی دادن. سلام حاجی محترم، ما خواهش داریم که درباره صحابه صحبت کنید. ان شاء الله در باب صحابه صحبت میکنیم. صحابه پیغمبر چگونه حیات گذرانیدند. اول ما همین موضوع قیامت انجام دهیم. و یک برادر دیگه الحال در باب ابو حنیفه سوال کردن که همین ابو حنیفه را حکایت کنید که بسیاری برادرهای هستند که امروز ابو حنیفه را تحقیر میکنند. خاک به دهن هم خیل برادر که وقتی ابو حنیفه را او تحقیر میکند، او چه حق داره ابو حنیفه را تحقیر میکند؟ امام مالک شاگرد ابو حنیفه است، امام ابو یوسف شاگرد ابو حنیفه است، سفیان ثوری شاگرد ابو